агар талошу заҳмати мардуми шарафманду созандаи ноҳияи Файзободро бо тадриҷ зина ба зина пеши назар орем, шоҳиди он мегардем ки дар даврони соҳибистиқлолии кишвар дар тамоми ҷанбаҳои ҳаёт ба пешравию муваффақиятҳои беҳтарини зиндагӣ расиданд. масъулини ҷамоати шаҳраки Файзобод дар ин давра бо кӯмаку дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ ва соҳибкорони ватандӯст сол то сол симои маркази ноҳияро бо биноҳои баландошиёнаву иншооти хуштарҳу замонавӣ дигаргун карда истоданд. рисолату масъулияти ватандорӣ шахсро ба корҳои бузурги созандагӣ раҳнамоӣ намуда муваззаф менамояд ки ин ҳама ободкориҳоро бо дили гарму муҳаббати бузургу меҳнатдӯстӣ ба анҷом расонанд. оид ба иҷроиши амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти сисолагии истиқлолии давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳия нақшаи чорабиниҳои ободонию бунёдкорӣ бахшида ба сисолагии истиқлолии давлати ҷумҳурии Тоҷикистон иборат аз 374 банд таҳия ва тасдиқ карда шудааст. бояд қайд намуд ки ҳамун нақша чорабиниҳое ки иборат аз 374 бандро дар бар мегирад пеш аз ан бо таклиф пешниҳодҳои худи ҳамун ҳар як ҷамоатҳои деҳот ва ҷамоатҳои шаҳрак таҳия гардидааст ки дар он беҳтар гардидани инфраструктураи дар деҳот ва инчунин таъмин гардидани хизматрасониҳои иҷтимоӣ яъне дарҷ гардидаанд. то имрӯз аз шумораи 374 адад иншоотҳои ба нақша гирифта шуда 286 адад пурра мавриди истифода қарор дошта шудааст ки аз ҷумла дар самти соҳаи маориф 14 адад, аз ҷумла масоили таълимии нав, синфхонаҳои иловагӣ 2 адад, бохшаи томактабӣ, дар самти тандурустӣ бошад 13 адад, аз ҷумла марказу бонгоҳҳои саломатӣ, дар самти варзишӣ бошад зиёда аз 12 адад майдончаҳу толорҳои варзишӣ сохта мавриди истифода қарор дода шудааст. дар баробари ин дар ҳамаи ҷамоатҳои шаҳраку деҳот 88 адад иншоотҳои дигар боқӣ мондааст ки сохтмонашон бо маром идома дорад то ҷашни истиқлолият мавриди истифода қарор дода мешаванд. занҳои ҳунарманду чирадасти ноҳияи Файзобод бо ҳунари волои хеш хеле шӯҳратманданд. ҳамин ҷиҳатҳоро ба назар гирифта масъулини ноҳия барои занҳову духтарони ҳунарманд сехи дузандагиро бунёд гардонид. ҳоло дар ин корхонаи дузандагӣ зиёда аз 30 нафар занони ҳунарманд кор ва фаъолият доранд ва аз он хурсанд мебошанд ки дар ватани тинҷу осоишта умр ба сар мебаранд. мо занҳо имрӯз хурсанд ҳастем ки чунин ватани ободу зебо дорем ва шукрона мекунем. барои мо занҳо чунин корхонаи зебову маҳбуб сохта ба истифода доданд ва зиндагии худро таъмин менамоем. чунин созандагию ободонӣ дар ҳар гӯшаву канори ноҳияи Файзобод идома дорад. ба анҷом расидани сохтмони онҳо боз ҳам ба баланд гардидани сатҳи зиндагии сокинон мусоидат мекунад. имрӯз аз шарори истиқлол ноҳияи Файзобод медурахшад. ҳар як бинои бунёдшуда дар ҳар гӯшаи ноҳия далели он аст ки мардум зиндагонии хубу шоиста доранд. мардуми шукргузор ва меҳнатқарину созандаи ин ноҳияи номдор боварии комил доранд ки ҷашни бошукӯҳи 30-солагии истиқлоли давлатиро дар сатҳи баланд бо дастовардҳои беҳтарину беназир пешвоз гирифта барои пешрафту ободии ватан боз ҳам саҳми арзандаи худро мегузоранд.